меҳроб ҳамарӯза барои мактаб рафтан ҷони худро дар хатар мегузорад. ӯ барои зудтар ба мактаб расидан аз қубури обгузари назди маҳаллаашон истифода мекунад. қубури мазкур барои вай ва ҳамсолонаш роҳи наздику кӯтоҳтарин ба мактабашон мебошад. ӯ мегӯяд рӯзе 2 маротиба нисфи рӯзӣ ва баъди дарс аз болои ин қубур мегузарад ва эҳсоси тарс намекунад. ба ғайр аз хонандагон аз ин қубур донишҷӯёну калонсолон низ ба сифати қупрук истифода мекунанд. ҳарчанд ки гузаштан аз болои қубури обгузар хатаровар аст, ин барои онҳо ба як чизи муқаррарӣ табдил ёфтааст. Odam yakın bor megzara bibinam metarsa. Am yakın bor ki guzarstim tarshida budum. Yoz megaltim yok ki dajo meistim dairo merava yok ki mastini bolo meram metarsa odam. Адам одат кардем дига. ба ғайр аз ин қубур боз роҳи дигаре низ барои мактабхонҳо мавҷуд аст ки он каме дуртар воқеъ гардидааст. кӯпруки одамгузар ва қубури об аз ҳам дар масофаи 700 метр ҷойгир шуданд. фаридун як нафар хонандаи мактаби рақами 70 истифода аз кӯпруки назди маҳаллаашонро афзалтар мешуморад ва ҳар рӯз бо ҳамин роҳ ба мактаб меравад. вай мегӯяд аз хона то мактаб дар 15 дақиқа мерасад. аз рӯзе ки ҳамин пулро сохтан ман бо аз ҳамин пул истифода мебарам ва пештар ман аз рӯи трубе ки дар он ҷо аст аз рӯи ҳамон қубур аз рӯи ҳамон роҳи хатарнок истифода мебурдам ва ҳоло бисёр ҳам роҳ барои мо қулай шудааст ки метавонем аз ин истифода барем. ба қавли раҳгузарҳо ин кӯпрук барояшон қулай ва роҳат мебошад, вале дар розии он ҳар вақт имкон намедиҳад ки аз ин роҳи бехатар истифода кунанд. ҳарчанд ки дар он минтақаи маҳаллаи буни ҳисорак як кӯпруки нав сохта шудааст, вале мактаббачагон бештар аз ин роҳ истифода мебаранд ва чунон ки мебинед бештари ҳолат наҳаросида ва натарсида бидуни ягон мушкил ин роҳро убур мекунанд. агар дар назди қубури обгузар як кӯпрук сохта мешуд, мушкили донишҷӯёну сокинони маҳалла осон мегардид ва роҳи онҳо наздиктар мешуд.